киртачара хушругиша дидем дига ҷуда ҳами чиз 120 сомон ай тем боли то синфи 11 ра наличи доранд дар ин мағоза нархи оптови бари 50 сомон дига ҷуда оптовиш 50 сомон ай ҷоя кай рӯҳулло даромадгоҳи 12 қатори 4 май берун видео кадам нишон додам метонем биен аз наздик дида харидорӣ кунен даставка надорам бо я рақам оиди сроға маълумоти пурратар мемонам ва каси да оптови дар кор ай дӯстони азиз нашоти оптови метонем бинависен шона ё ин ки биен аз наздик дида харидорӣ кунен шок цена бовар кунен шокай серьезно ҳамин хеле нархунаво ҳамин мағозада ман дидам рости гап ҳайрон шудам дар дигар ҷо рости гап дидагӣ нестам остини калта остини даро остини ним остина ҳама намудиш ҳастай шок 50 сомон нархи оптови баринай баъд качествои бошон хушрӯяй пахтагишам ҳастай материали хеле партофтагишам ҳастай даромадгоҳи 12 қатори 4 тарафи тилло бозор ҷоя кай рӯҳулло сай чона атметид мекунам маълумоти пурратара бо метонен аз хучон гирен ва кӯдакода маечка тринашкаи духтари бачагӣ низ ҳамчунин дӯстони азиз дорам чулкиё ки да ҳама ҷо 30 сомон 25 сомона 120 дена мегана иҷора бошад 10 сомон нархи оптови ҳам сиёҳ доранд ҳам патисвети поча дорад духтаракои хушрӯ калгот ки дар дигар ҷо 30-35 сомон дар ин мағоза 20 сомон шок цена ман шахсан худам ина фарзандора гирифта омада ҳамин мағоза харид кардестам нархошон беҳад дастрас шумо да тавсия метем ҷоя кай рӯҳуллора даромадгоҳи 12 қатори 4 пад вала дӯстони азиз ва сифатҳои ё беҳад хушрӯяй бовар кунед дар дигар ҷо 30-35 сомон ба 1000 мефурӯшанд марамат нашоти маълумоти пурратар бо ихчон метонем пурсе оптовико аз наздик дидан хоҳе марамат рахмошона бо мондагиам ана ихтаракои хушрӯ ман хел ласино ҳастай бо дӯстони азиз ирам беҳад сифати хушрӯай касе ки почагия нағз намебина яъне наскидор почадора нағз намебина ин вариантора тоқи чанд тоқиам дора хулас бо нархи 25 сомон метонем биен харид кунем духтаракои хушрӯ ласино 20 сомон бурукчо ҳастай ҳам 20 сомон ҳам 30 сомон тирамоҳӣ мешавад моҳи октябр боронгарӣ мешавад ханакида духтаракора калготки напӯшонем касал мешавад ана ин варианта да ҳама ҷо 40 сомон дар ҷоя кай рӯҳулло 20 сомон 20 сомон ана ин вариантакош то синфи чандай ай синфи 1 то 6 буда 30 сомон 50 сомон ранги баъзи ҷойҳо не дӯстони азиз гарени арзон ман шахсан худам ин чизоро дидестам нархоша дигар ҷода надидам суроға бозори корвон даромадгоҳи 12 тарафи тилло бозор қатори 4 мағоза дар подвал қарор дорад дӯстони азиз ба мағоза биёен дасти холӣ намебурен ярмаркаи либосҳои мактабӣ реально арзони бад назар ба дигар ҷойҳо нархҳо ба куллагӣ фарқият мекунад марҳамат дӯстони азиз ассалому алайкум духтаракои хушрӯ имрӯз қарор дорем бозам дар ярмаркаи либосҳои мактабӣ дар даромадгоҳи 12 ман шумо да як бор суроғара хушрӯ карда нишон дидем дӯстони азиз нигоҳ кунем мо магазина нишон додем сеюм магазин мешавад дар асл ана иҷа бошад дӯстони азиз даромадгоҳи 12 ин ҳамин тараф даромадгоҳи 12 тарафи тилло бозор подвал мешавад даромадгоҳи 12 медирем сразу миёем сеюм чорум қатор дӯстони азиз ина қатори 4 дасти чап мегардед якумне дуюмне сеюм магазин ярмаркаи либосҳои мактабиро оғоз кардагиам 1 метром обши абзор мекунам бо дона дона шумода нарх мегум духтаракои хушрӯ медарем дохили мағоза бо медонем чи касе ки мактабошон тоқича мақсад мактабо ҳастан ки тоқича мепурсан тоқичаам доранд куртоҳои беҳад арзон куртое ки дар дигар ҷо оптовишон 50 сомон дар ҷо нархи дона 50 сомон бо нархи оптови дигарай ҷои ҷоша ёфтагимтон духтарако ҷоям ярмаркаи либосҳои мактабӣ қариб аз синфи 1 то синфи 11 ра тамоми намуди куртаҳои мактабӣ тоқи барои студентон хел рубашкоҳо калготки голфи пинетки инанаски чулки сиёҳ зар чизе ки мехоҳед ҳаст бо ин хел брюкҳоам ҳаст дӯстони азиз ё тирамоҳ шавад ами моҳи сентябр октябр мешавад дигар намеёбишон барои ҳамин сари маҳал биёед харидорӣ кунед ярмаркаи либосҳои мактабӣ бо нархи дастрас дар ҷоя кай рӯҳулло марамат дӯстони азиз ҳамаш коллексияи нави 2026 бо нархи дастрас дӯстони азиз